ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзури шумост. инак дар барнома тамошо кунед. дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамоати деҳотӣ Хурмӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамъоварии ҳосили тирамоҳии кишоварзон, захира барои зимистонгузаронӣ ва маҳсули дасти ҳунармандон боздид намуд. ҷамоати деҳоти Хурмӣ яке аз ҷамоатҳои маъруфи шаҳри Панҷакент буда бо шолипарвариву ҳунармандӣ маъруф аст. ҷамоат наздик 15 000 аҳолӣ дорад ва дорои 11 деҳа, 8 муассисаи таълимӣ, 5 масҷид, 2 маркази саломатӣ, 4 хонаи саломатӣ буда 320 нафар кӯдак дар марказҳои инкишофи кӯдак бо таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Хурмӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода нахуст аз корҳои соҳилмустаҳкамкунии соҳили дарёи Зарафшон дида намуд. инҷо баҳри пешгирии ҳолатҳои фавқулода, таъмини бехатарии аҳолӣ дар минтақаҳои хавфнок, чораҳои саривақтӣ андешида шуда, як қатор корҳои соҳилбандиву мустаҳкамкунӣ ва барқарорсозӣ вусъат дода шудааст. бояд гуфт ки шаҳри Панҷакент яке аз минтақаҳои хавфноки офати табиӣ ба ҳисоб рафта, ҳамасола бар асри бориши борону барф, омадани сел, лағзиши тарма, резиши регу санг, ярҷ ба қайд гирифта мешавад. барои коҳиши хавфи офатҳои табиӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент, инчунин идораву ташкилотҳо ва сокинон тадбирҳо амалӣ карда мешаванд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти шудгори заминҳо дида намуд. иттилоъ дода шуд ки соли равон кишоварзони деҳот дар майдони беш аз 500 гектар шолӣ кишт карда, аз он ҳосили фаровон ба даст оварданд ва ҳоло шудгори заминҳои шолӣ бо маром идома дорад. зимни сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент аз нашъунамои дарахти павлония низ дида намуд. бояд гуфт ки дар доираи татбиқи барномаи рушди парвариши павлония дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 дар заминҳои хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент зиёда аз 20 000 бихи ин намуди дарахт парвариш карда мешавад. барнома бо мақсади бунёди плантатсияҳои саноатӣ аз павлония барои таъмини чӯбикорӣ, захираи хӯроки чорво, саҳм гузоштан барои беҳтар намудани шароити экологии ҷумҳурӣ таҳия карда шудааст. коршиносон мегӯянд ки чӯбикорие ки аз дарахти павлония гирифта мешавад, аз ҷиҳати экологӣ тоза буда, мулоим, ба оташ ва намӣ тобовар, сабук ва ба ҳашароти зараррасон устувор мебошад. чӯби павлонияро маъмулан барои сохтмони хона истифода мебаранд. парвариши дарахти павлония аз рӯи барномаи рушди деҳот бо сармоягузории Иттиҳоди Аврупо ба маблағи наздик 56 000 сомонӣ дар мавзеи парваришгоҳи Зарафшони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангалӣ шаҳри Панҷакент амалӣ мешавад. дар идомаи сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ аз қитъаи замине ки дар оянда бунёди кӯдакистон, гармхона ва коргоҳи нав ба нақша гирифта шудааст, дидан кард. соҳибкор сокини ҷамоати деҳоти Хурмӣ Низомиддин Юсупов ташаббус кардааст ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар ин мавзеъ барои таълиму тарбияи насли нав кӯдакистони замонавӣ иборат аз 3 ошёна ва таххонаро бо тарҳу намои миллӣ бунёд намояд. ӯ мехоҳад кӯдакон бо шавқу ҳаваси зиёди илмомӯзӣ дар рӯҳияи худогоҳиву худшиносӣ тарбия ёфта, баҳри баланд бардоштани малакаву маҳорати эҷодии кӯдакон ин муассисаи таълимии томактабӣ таъсис дода шавад. коршиносон мегӯянд, кӯдакони дар боғча тарбият гирифта аз кӯдакони дар хона тарбия гирифта ба куллӣ фарқ мекунанд. дар онҳо маҳорату малакаи суханронӣ, ҳурмату эҳтироми калонсолон, фаъолияти хосификрӣ, ахлоқӣ ва зебоипарастӣ бештар ба назар мерасад. таълим дар кӯдакистон
ҳам барои худи кӯдакон ва ҳам барои худи омӯзгорони зинаи аввал беҳтар гашта, сатҳу сифати таълиму тарбия боз ҳам боло хоҳад шуд. ба масъулин ҷиҳати иҷрои амалӣ намудани нақшаву лоиҳаҳо вазифаҳо дода шуд. бо мақсади сазовор таҷлил намудани 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва ташаббуси сокинону саховатмандон ва шахсони ватандӯст дар шаҳру деҳоти Панҷакент наздик бунёди 1000 иншооти таъиноти гуногун пешбинӣ шуда, то имрӯз зиёда аз 800 иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст. аз ҷумла дар деҳоти Хурмӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 35 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, то ин муддат 29 иншоот мавриди истифода қарор дода шуд. дар доираи омодагиҳо ба ин ҷашни фархунда бо маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31-уми деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ бо маром идома дорад. зимни боздид раиси шаҳри Панҷакент аз рафти сохтмон ва таъмиру таҷдиди бинои таълимгоҳ дида намуд. иттилоъ дода шуд, ки дабистон аз 3 ошёна иборат буда, аз 21 синфхонаҳои зебову муосир иборат хоҳад буд. дар ин мактаб ҳоло 85 нафар омӯзгорони пурдону кордон ва бо таҷриба ба 74 нафар хонандагон таълиму тарбия медиҳанд. хурсандии аҳли деҳаи озодагон ва коллективи омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31-и деҳа хеле хурсанд аз он ҳастем, ки бо дастгирии кӯмакҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаб Аҳмадзода ва бевосита бо дастгириҳои раиси муҳтарами шаҳри Панҷакент муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода муассисаи мо сохта шуда истодааст, ки дар он дар як бас 74 нафар хонандаро фаро мегирад ва синфхонаҳо хеле барҳаво шуд ба тарҳи замонавӣ сохта шуда истодааст ва ман миннатдории аҳли омӯзгоронро ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва бевосита ба раиси муҳтарам ба ширкати сохтмонӣ Зафар Сохтмон, ки бо дастгирии онҳо ҳамин мактаби мо сохта истодааст, миннатдории хешро баён медамам. ба сохтмончиён ҷиҳати дар муҳлати кӯтоҳ анҷом додани корҳо, инчунин ба роҳбарияти ҷамоати деҳоти Хурмӣ ва фаъолони ин деҳа барои саҳмгузорӣ дар обод намудани саҳну атрофи таълимгоҳ дастур дода шуд. боз як иншооти дигари ҷашни ҷамоати деҳоти Хурмӣ ин маркази савдо ва хизматрасонӣ мебошад, ки соҳибкор Ҳасанбой Шодиев дар деҳаи Сари Камар ин иншоотро иборат аз 2 ошёна бунёд мекунад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти корҳои сохтмонӣ дидан карда, барои босифат анҷом додани корҳои сохтмонӣ масъулинро мувассаф намуд. чорводорӣ дар Тоҷикистон яке аз соҳаҳои асосии таъмини амнияти озуқаворӣ ба шумор меравад. бо мақсади амалигардонии рушди устувории соҳаи чорводорӣ, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаву лоиҳаҳои гуногунро амалӣ менамояд, ки он ба баланд бардоштани маҳсулнокӣ, зиёд намудани саршумор ва истеҳсоли маҳсулот мусоидат мекунад. солҳои охир соҳибкорони ватанӣ чорвоизотӣ ва наслдиҳандаи сергӯшту серширро аз давлатҳои хориҷа ворид мекунанд, то насли ин намуди чорво дар кишвар зиёд карда шавад. дар деҳаи Хуррамободи ҷамоати деҳоти Хурмӣ аз тарафи соҳибкор Зафар Замонов фермаи хурди чорвопарварӣ ташкил карда шудааст. инҷо чорвои шохдори калон ва майда аз ҷумла 10 сар чорвои зотӣ ва 50 сар гӯсфанди зоти ҳизорӣ
парвариш карда мешавад ки асосан барои наслгирӣ нигоҳубин карда мешавад. ҳамзамон дар ин ҷо аз тарафи соҳибкор боғ низ ташкил гардидааст. дар ин ҷо дарахтони мевадиҳанда шинонида шуданд ки дар оянда аз ин дарахтон меваҳои тару тоза ба монанди себ, нок, шафтолу ҳосили фаровон хоҳад дод. барои хуб нигоҳубин кардани боғ ва парвариши ферма ба соҳибкор маслиҳату дастур дода шуд. дар деҳаи ваҳдати ҷамоати деҳоти Хурмӣ сокини ин деҳа Абдуразоқ Соатов дар муҳити хона бедона парвариш мекунад. мегӯяд ки 1 сол шуд бо ин намуди паррандапарварӣ машғул буда аллакай даромади иловагӣ ба даст овардааст. зимни сафари кори раиси шаҳри Панҷакент аз ин фаъолияти ҷавон шинос гардид. гуфта шуд ки ҳоло дар ин фермаи хурд зиёд аз 800 сар бедона ва 50 сар сезоти мурғ парвариш карда мешавад. бедона парварӣ сар кардагим 1 сол пеш сар карда будам. аз тухмаш сар кардам. якум аз тухмаша шаҳри Ваҳдат овардам. 200 дона оварда будам. 100 донаш пур омадам мисла. аз 100 дона ососта буровардем мисла. 45 ба инкибатор кушоя 45 рӯза тухма медарод. баъд то 1 сола тухм метиҳад. хурӯзашам ҳаст. дунашба хай дон медодаги дон ҳамин специальный кормаш ҳаст. ани худаш ани дони бӯдона донаша метиҳем ҳар рӯз. як рӯз ба хай 30 кило 35 кило ҳозирча хурдост. ба фурӯша мебурорам. ҳозирча ҷамоати Хурмиба мекунем, тақсим мекунем. ҳамин зиёд шавад шаҳр мебурорем. ба паррандапарвари ҷавон барои зиёд намудани саршумори бедона, мурғ ва дигар намуди чорво вазифагузорӣ карда шуд. шолӣ яке аз асоситарин ва қиматбаҳотарин зироати кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. дар кишвари азизамон Тоҷикистони соҳибистиқлол шолипарварӣ яке аз усули даромадноку ояндадор ба шумор меравад. зеро он биринҷҳо ки Тоҷикистон парвариш мекунад аз биринҷҳои дигар давлатҳо бо маззаи лазизу сифаташ ба куллӣ фарқ мекунад. мутахассисони шолипарварӣ мегӯянд ки дар кишвари мо ба шароити камзаминӣ нигоҳ накарда шолипарварӣ сол ривоҷ меёбад, чунки он дар заминҳои ба кишти зироатҳои дигар номутобиқ ҳам кишт шуда ҳосили дилхоҳ метиҳад. ба ғайр аз ин дар минтақаҳои гарм шолиро баъди ҷамъоварӣ намудани ҳосили зироатҳои ғалладонагӣ аз ҷумла гандум ва ҷав ҳам кошта ҳосил рӯёндан мумкин аст. дар давоми сафари кори раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз фаъолияти коргоҳи хурди коркарди шолии деҳаи озодагон дида намуд. ин коргоҳи хурд дар маҳаллаи сари осиёи ҷамоати деҳоти Хурмӣ бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Абдурасул Хоҷаев 3 сол инҷониб фаъолият мекунад. айни замон 3 нафар дар ин ҷо бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин ҳастанд. ба гуфтаи Абдурасул Хоҷаев коргоҳ дар як шабонарӯз аз 1 то 4 тонна шолиро коркард мекунад. мегӯяд агар коргоҳ бо барқ пурра таъмин шавад то 5 тонна шолиро коркард кардан мумкин аст. зеро техникаи муосире ки аз давлати хориҷа тариқи лоиҳа ба ин ҷо дастрас гардидааст имконияти хеле хубро дорост. соҳибкор мегӯяд имрӯзҳо деҳқонони шоликор кӯшиш доранд аз ҳавои мусоид истифода бурда ҳосили дастранҷашонро саривақту беталаф ҷамъоварӣ намоянд. мо бошем дар навбати худ саривақт шолиро коркард карда биринҷи бо сифати аълоро пешниҳод мекунем. сокини деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ Абдунозир Турсунов барои таъмини маводи хӯрокаи оилааш ба бозор кам эҳтиёҷ дорад. ӯ ҳамроҳи ҳамсар ва фарзандонаш барои давраи зимистон аз замини назди ҳавлигӣ ва саҳмашон шолӣ
картошка, помидору бодиринг, каду ва дигар сабзавотро рӯёнида захира кардааст. зимни боздид ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз захираи маводи хӯрокии ин оила иттилоъ доданд, қисми зиёди маҳсулоти ғизоӣ захира кардашонро аз ҷумла биринҷро онҳо ба бозор низ мебароранд. гуфта шуд, ки дар аксари оилаҳои диҳа соҳибхоназанон аз маҳсулоти рӯёнидаашон дар шакли консерва ва дар анборҳо захира мекунанд. дар ин сафари корӣ ҳамчунин аз гармхонаи соҳибкор сокини деҳаи Озодагон Далер Турсунов дидан карда, аз ин иқдоми ӯ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. ӯ дар замини назди ҳавлигиаш дар масоҳати 18 ба 6 метр бо дастгирии шарикони рушд гармхона сохта, дар он бодирингу помидор истеҳсол мекунад. дар замини назди ҳавлигиаш ҳоло ҳосили қаламфури булғорӣ, сабзӣ ва карам аз кишти такрорӣ барои ҷамъоварӣ омода шудааст. аз ин маҳсулот ӯ барои давраи зимистон захира карда, ба бозор низ барои фурӯш бароварда, аз фурӯши онҳо эҳтиёҷи оилаашро пурра таъмин мекунад. мо ба ҳамин гармхона отишабуси ҷаноби олӣ сохта додан мо ҳаракат мекунем, аз ҳамин ҳосилаи самаранок гирем. кишти якумам мо бодиринг кардаги будем, шукрони худо бисёр ҳосилаи хуб гирифтем. нағз ҷобаҷо шуд. мана дуюм киштам бо кишти бодиринг кардем. худохоҳад дар 12 сол аз заминои лесхосӣ дорем. шукри худо 2-3 намуд шолӣ мекорем. ҳосилноки бад не арои 65-70 то 85 ҳосилноки гирсагем ҳар намуди шоли ҳархела. имсола сол ба худохоҳад мо таги 2-3 тон шоли захира кардем, ки барои мо аҳли оиламо мерасад. мо дар ин оила 4 хоҷагӣ мешинем, 3 писарам ҳамроҳи худам, 16 нафар хурду калон мо ҳамин ҳавлиба зиндагӣ менамоем. 500-600 кило гандум захира кардагӣ ҷав захира дорем. мо дигар картошкаи сабзию дигар чизо барои худам алҳол захира карда мондагием. ёки ман ин намудҳои салат, компот, ҳар чизо барои зимистон мо тайёрӣ хуб дорем. дар яке аз баромадҳои худ сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд карда буданд, ки заҳмати софдилона ва сарфаю сариштакорӣ роҳи ягонаи пешгирӣ кардани таъсири манфии ин раванд ба зиндагиву рӯзгори мардум мебошад. пас биёед ҳар як ваҷаби заминро самаранок ва оқилона истифода барем. зимни сафари кори раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳотии Хурмӣ аз фаъолияти ҳунармандии ҷавони деҳа Сомун Фаттоҳов аз наздик шинос гардид. сокини деҳаи Озодагон Сомун Фаттоҳов аз давраҳои хурдӣ ба созандагиву чӯбкорӣ меҳр баста, аз ҳамон рӯзҳо ба сандуқу гаҳворасозӣ рӯй овардааст. бо гузашти вақт бо роҳи худомӯзӣ ӯ тамоми нозикуҳои касбро аз худ кардааст. меҳри созандагӣ, бунёдкорӣ ва зебоипарастӣ буд, ки Сомон имрӯз яке аз сандуқсозони бо маҳорату навовари ин касб мебошад. барои харидории сандуқ на танҳо аз ҷамоат, балки аз дигар ҷойҳои дурдаст низ ба назди ӯ меоянд. мегӯяд, касб бояд омӯхт, чун касб одамро мехӯронаду мепӯшонад. ҳунарманд дар зиндагӣ бо ҳунараш ҳеҷ гоҳ хор намешавад. роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ ба ҳунари ҷавон баҳои баланд дода, барои бо шароити хуби корӣ муҳайё намудан масъулинро вазифагузорӣ намуд. айодати собиқадорони шахсони яккаву танҳо ниёзманд ҳамеша дар мадди аввали мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент қарор дорад. дар идомаи сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Хурмӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба хонаи Шаҳриёр Нурбоев рафт. ин ҷавон дар вақти бунёд кардани манзили зист барои оилааш дар рафти корҳои сохтмонӣ аз болои бом афтида сутунмӯҳрааш осеб дида бистарӣ шудааст. ӯ 5 сол аст, ки оиладор мебошад. мехост як ҳавлӣ бунёд кунад, аммо бо тақдир ӯ маъюби гурӯҳи якум гашт. инчунин дар ҳавлии Шаҳриёр 3 нафар хоҳару ҷиянҳояш маъюби модарзод ҳастанд, зиндагӣ мекунанд. раиси шаҳри Панҷакент
аз шарту шароити зиндагиашон пурсон шуда барояшон кӯмаки молиявию моддӣ дастрас намуд. бояд гуфт ки хоҳарчаи Шаҳриёр Нурбоев Яздонзода биби Омина ки ҳунари дӯзандагиро аз худ кардааст, аз тарафи ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед барояш мошинаи дарздӯзӣ тақдим кардааст. ду кӯдак Яздонзода Яздони 9 сола ва Баҳманёрзода Мухлисаи 7 сола гурӯҳи маъюби дуюм мебошанд. иттилоъ дода шуд ки ин оила зери назорати табибон қарор дошта, онҳо аз кӯмаки мақомоти маҳаллӣ, ҷамоати деҳот ва шахсони хайрхоҳ бархурдоранд. худи модари Шаҳриёр мегӯяд, аз ягон чӣ камбудӣ надорад ва шукргузорӣ мекунад. زندگیم تنج همه جهت خداوند دادگی و تنی ساعت به من خدا فقط اصلا خدا کلام میکنم رحمت کلام. боздид аз дигар ҷамоатҳои деҳот идома дорад. идомаи барнома аз ҷониби шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент ба 80 нафар собиқадорон, нафарони эҳтиёҷманд ва маъюбон барои зимистонгузаронӣ ангишту ҳезум тақсим карда шуд. аз ҷониби шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳр ба 80 нафар собиқадор ангишт ҷудо гардид. дар ин бора раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев чунин гуфт: ҳамасола бо дастгирии ҳукумати шаҳри Панҷакент, хусусан бо дастгирии раиси шаҳри Панҷакент барои собиқадорони меҳнати бемору бистарӣ, эҳтиёҷманд ва маъюбон ангиштан тақсим мекунем. ҳозир барои зимистонгузарони 2025-26 мо ҳамин ангиштанга ҳукумати шаҳр бо дастгирии раиси шаҳри Панҷакент кӯмак кардан оварда халта карем. ҳамеша ҷойгоҳ бурда халта гиди мошинои худамо гиди ройгон бурда таги дарашон ҳамашон фуроварда метем. барои 80 нафар собиқадорони бемори бистарӣ, эҳтиёҷманд ва маъюбон дар оянда бо ҳамихел тасмим гирифтем ки бо дастгири ҳукумати шаҳри Панҷакент аз хоҷагии ҷангал ҳезум тақсим мекунем. 20 кӯб метиҳам ба 40 кас нимкӯбӣ тақсим карда метиҳем ҳама сола. ман миннатдори худамро аз номи шӯрои собиқадорон, аз номи тамоми кулли собиқадорони ҷангу меҳнати эҳтиёҷманд, беморони бистарӣ, маъюбон барои шаҳри муҳтарам миннатдори худам баён мекунам. чӣ тавре гуфтем ин иқдом барои зимистонгузаронии солҳои 2025-2026 амалӣ гардида боиси хушнудии шахсони эҳтиёҷманд гардид. Акмал Хуҷамов собиқадори меҳнат ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва ба раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат чунин изҳори сипос намуд. ӯ қайд намуд ки ҳамасола бо ибтикори шӯрои собиқадорон ва дастгирии роҳбарияти шаҳр ба шахсони камбизоат ва эҳтиёҷманд кӯмакҳои гуногун аз ҷумла ангишт ва ҳезум расонида мешавад. имрӯз бо дастгирии раиси шаҳр муҳтарам Холиқзода Абдухолиқ ва бо ибтикори шӯрои собиқадорони шаҳр муҳтарам Ризоев ва як гурӯҳ собиқадорони бистарӣ, эҳтиёҷмандон, маъюбон барои зимистонгузаронии солҳои 2025-2026 як миқдор ангиштан тақсим карда шуданд ки мо аз ин кори шоистаю беғаразонии ин раиси шаҳр муҳтарам Холиқзода Абдухолиқ хело миннатдор ҳастем. барои кӯмак расонданашон аз номи собиқадорони бистарӣ миннатдорӣ баён менамоям. ҷумъабои Сангинов низ дар суҳбат бо мо аз чунин ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр миннатдорӣ намуда ин иқдомро намунаи эҳтиром ба собиқадорон арзёбӣ кард. имрӯз пешвои миллат дар баромади худ қайд мекунанд ки ҳамеша ғамхори калонсолон бошедтон, ветеранҳо бошедтон, маъюбону шахсоне ки бистарӣ шуда хор рафтен аз ҳолу аҳволашон ҳамеша хабар гирифта истоданд. мана имрӯз бо дастгирии раиси шаҳрамон Холиқзода Абдухолиқ Санавбар, раиси вилоят, раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати вилоят ки имрӯз нисбати ветеранҳо
بسیار غمخوری نقص کرده ایستادن که همین ها فصل زمستون به اذیت نکشن گفته. پیش هستم همین رو گفتنی هستم که من امروز که از در ما همین کمر وارد کردن ما علاکو دل ما تخت شد که فصل زمستون به گرمکک پاچه دراز کرده میشینیم. هزارها رحمت به شخصان غمخوار دلسوز که آینده ویتران ها معیوبان و شخصان بسیاری را غمخواری کردن می‌ایستند. از جانب رهبریت شهر تحت سپارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس ولایت سوغد رجب احمدزاده چنین اقدام در شهر پنجکند ادامه دارد. گزارش مرتبه رحمان و وش حسین صالحов. بینای بیمارخانه کودکانه شهر پنجکند با طرح زمانوی بهره خدمت شایسته به مردم در خود را باز خواهد نمود. همکسبانمون این موضوع را ادامه می‌دهند. این لایحه انگاروی و یا به اصطلاح معمول نمای بیرونی بیمارخانه کودکانه شهر پنجکند است که از 5 آشیانه و تخانه عبارت میباشد و این حال کارهای ساختمانی در تخانه آن با مرام رفته ایستاده است. بعد ساخته به استفاده دادن بیمارخانه مذکور همه شعبه هایی که با طبابت کودکان روانه گردیدند در یک بنا جمع می‌گردند و این با آن آورده می‌رساند که تمام روند تشخیص و طبابت بیماران در یک جا و با صفت خوب به راه مانده شود. با مقصد فراهم آوردن شرایط و به طلبات زمان معاصر مطابق نمودن خدمت رسانی طبی در شهر پنجکند لایحه نوی ساختمان بینای بیمارخانه کودکانه عملی گردیده ایستاده است. انشاءات مذکور در حدود بیمارخانه کودکانه پیشینه جایگیر بوده پس از به استفاده دادن به مرکز اساسی خدمت رسانی طبی به کودکان تبدیل می‌یابد. بینای نو از تخانه و 5 آشیانه عبارت بوده. برای جایگیر کردن 200 کات پیش بینی شده است. در طرح لایحه حجره‌های معالجوی تشخیصی، آزمایشگاه‌های مجهز با تجهیزات معاصر، احیاگری، بیماری‌های درونی و دیگر بخش‌های کودکانه در نظر گرفته شده است. عین حال بیناکاران شرکت ساختمانی سوسه در تخانه کارهای خویشچینی را ادامه داده برای انجام با صفت ساختمان قوه کاری، تکنیک و مصالح ضروری را سفربر نمودند. طبق اطلاع کارهای ته‌کرسی اساسی و بتون‌ریزی دیوارهای پایانی پورا به انجام رسیده. اکنون مرحله بالا بردن بنا آغاز یافته است. طبق لایحه اجرای کارهای ساختمانی باید با رعایت طلبات معاصر بیناکاری و مطابق به ساحه تندرستی صورت گیرد تا بعد به استفاده دادن بیمارخانه برای کودکان شرایط معاصر فراهم آورده شود. انشاءات مذکور یکی از مهمترین بناهای ساحه اجتماعی پنجکند به شمار می رود و در سمت تحکیم پایگاه مادی و تکنیکی مؤسسه‌های طبی نقش نظررس خواهد داشت. باید گفت که بیمارخانه نوی کودکانه نه تنها یک انشاءات مهم طبی بلکه رمز غمخواری حکومت جمهوری تاجیکستان نسبت به نسل نورس و آینده ملت می باشد. زیرا سلامتی کودک سرمایه اساسی جامعه و کفالت رشد استوار کشور است. کارهای ساختمانی تحت نظارت متخصصان ساحه قرار داشته. پیش بینی شده است که تا پایان سال 2026 کارهای اساسی پورا انجام یافته. بعد مجهزسازی و سنجش نهایی انشاءات به استفاده داده شود. بنیاد بیمارخانه کودکانه در شهر پنجکند قدم استوار در راه تطبیق سیاست اجتماعی دولت در سمت حفظ سلامتی کودکان بوده. پس از به استفاده دادنش به یک مرکز مهم کمک رسانی طبی برای ساکنان وادی زرافشان تبدیل خواهد یافت. بخشیده باز یکمین سالگرد قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان در کتابخانه مرکزی شهر پنجکند کنفرانس علمی عملی برگزار گردید. ادامه این موضوع در گزارش همکاران ما. کنفرانس علمی ادبی تحت عنوان آسودگی زمان از قانون است در کتابخانه مرکزی به نام عبید رجب دایر گردید. باید گفت که کنستیتوسیا حجت تاریخی، سیما و شناسنامه ملت بوده حقوق و آزادی‌های تمام مردم کشور را تامین و برای دفاع از این حقوق و آزادی‌ها آنها را آماده می‌نماید. این سنه محور ملت 6 نوامبر سال 1994 به طور رایپرسی عمومی خلقی قبول گرده راه آینده ترقیات سیاسی، اقتصادی و اجتماعی تاجیکستان را معین نمود. موافق بیان کارشناسان سرقانون جمهوری تاجیکستان در قطار 5 کنستیتوسیای بهترین دولت‌های عضو سازمان امنیت و همکاری در اروپا نامبر گردیده است که این افاده گسترش غایه‌های دموکراسی در جمهوری تاجیکستان میباشد.
дар чорабинии сармутахассиси бахши фарҳанги мақомоти иҷроии маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳр Умарҷон Саидов, мудири шӯъбаи тарғибот ва иттилоъоти Кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Алишер Мутрибов ширкат ва суханронӣ намуданд. ҳар як халқу миллат санъатҳои меъёрии ҳуқуқӣ нақши муассир мебозанд ва дар Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо қабули конститутсия тавре ки возеҳу равшан аст як санади муҳими давлатӣ ба ҳисоб меравад. Набояд фаромӯш сохт ки мардуми тоҷик дар асри нав дар ин 34 соле ки истиқлолият дораду мо дар фазои соҳиби истиқлолии кишвар ба сар мебарем, маънои онро надорад ки ин ҳамин 34 аст таърихи давлату давлатдории мо. вақте ки эъломияи ҳуқуқи башари кӯриши кабир ба тасвиб расида буд, дар рӯи дунё мардум дар бораи конститутсия тасаввурот надоштанд. барои ҳамин халқи тоҷик, миллати тоҷик аз ҳамин замонҳои қадим то ба имрӯз дар давлатдориву давлатсозӣ дар байни давлатҳои ҷаҳон хеле муқаддам мебошад ва санъатҳои меъёрии ҳуқуқие ки дар гузаштаву имрӯз таҳия ва тасвиб расидаанд танҳо ба ҳамин хотир аст ки халқи тоҷик, миллати тоҷик ва тамоми тоҷикистониён дар фазои сулҳу субот дар як даврони осудаву обод ба сар бурда бошанд ва ҳамеша қонун дар мадди аввал қарор дорад ва дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол волиёти қонун дар ҷои аввал месад. китобдори китобхонаи марказии Фарзона Мирзоқулова бошад дар мавзӯи сарқонун роҳнамои сарнависоз баромад намуд. аввалин конститутсияи Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамчун ҳуҷҷати сарнависсоз ва бахномаи миллат дар роҳи эъмори давлатдории навини Тоҷикон, пайвастани он бо ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ҳифзи манфиатҳои милливу давлатӣ, таъмини сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва ҳуқуқу озодиҳои инсон нақши барҷастаи таърихӣ дорад. Конституцияи кишвар ки таҷассумгари орзуву ормони озодандешӣ ва ғояҳои ҷовидонаи мардуми мо мебошад. барои пойдории ҳокимияти конститутсионӣ, таҳкими рукнҳои давлатдорӣ, ноил гардидан ба пешравиҳои азими сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангӣ, ба вуҷуд овардани асосҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва муҳайё намудани фазои мусоид барои ташкили озодонаи ҳар фард заминаи мустаҳкам ва боэътимоди ҳуқуқӣ гузошт. хонандагони фаъоли китобхона бошад дар бораи конститутсия шеърҳо қироат намуданд. шаҳодатномаи иқболи миллат, шукӯҳи меҳниву боли миллат, китоби ақливу озодибахшӣ, сафои рӯҳиву ҳам шодибахшӣ. саодатномаи аҳли ватанро, намӯбахши сурури анҷуманро, асоси давлати вуҳуди давлат, каломи раҳкушо бар суди давлат. барои наслҳои номаи дод, аз он мо мардумони хонаобод, бақои зиндагӣ ҳаслишу эҷоз, барои миллати ту болу парвоз. барои бахти накору хушоӣ, ба ҳар инсони қабил роҳнамоӣ, ягона будани давлати назирӣ, ҳаққи қонуни беназирӣ. саровоз барои кашфи эҷод, барои ҳар накоркардаи худдод, адолатманд аст дар дасти инсон, барои ҳар воҳию парвоз сомад. Тоҷикистон, меҳри ту ончунон дар синаи беандоза аст. ман намедонам чисон бо сухан гӯям баро. Тоҷикистон, хонаи ободи ман, гӯшаи зебои сарсабз эй ватан. бояд гуфт ки барномаи фарҳангӣ омодагарда бо роҳбарии омӯзгор Малаева Умеда хеле хотирмон буд.
дар фарҷом сармутахассиси китобхонаи марказии ҷалил ва аз баргузории ин чорабинӣ изҳори сипос намуда ба омӯзгор Малаева Умеда сипоснома тақдим гардид. гузориши Майсара Тилоева ва Талабшо Тошев. мусобиқаи футболи хурд байни шаҳру деҳоти Панҷакент ба анҷом расида. ғолибон муайян шуданд. با تشبث راهبریت مرکز طبی شفا در شهر پنجکент مسابقه فوتبال خرد بین دسته‌های شهر و دهات برگزار گردید. در این مسابقه ورزشی 17 دسته از شهر و دهات اشتراک نموده مسابقه مذکور دوام 8 روز بین دسته‌های گوناگون گذرانیده شد. در پایان مسابقه سنه 27 اکتبر غالبان معین گردیده موافق نتیجه های نهایی جای اول نصیب دسته کشاورز، جای دوم نصیب دسته بیناساز و جای سوم نصیب دسته باسانده گردید. غالبان و جایزه‌داران از جانب معاون رئیس شهر پنجکент مراد شکرزاده اینچنین نمایندگان بخش کار با جوانان و ورزش شهر با مدال‌ها، افتخارنامه‌ها و تحفه‌های خاطره‌ای سرفراز گردانیده شدند. این مسابقه نشان داد که ورزش جوانان را متحد می‌سازد و روحیه دوستی و یکدیگر فهمی را در جامعه تقویت می‌بخشد. گزارش شبنم نبی‌زاده و طلبشا تاشب. تماشاچیان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان می‌رسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهانیم. خیر، شاد و پیروز باشید.